Ana assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Eshon Shoruxjon, ana mashina mo qabul kiyim. Girifte mashina ina. Ba daraja olish. Bar 7 pusht rahmat. Ягон айб надора мошин. Хеле гуфта буди, ай гуфтагиёт беҳтараю, бадтар не. Ине аҷоиб инсон брокертам Маҳмад Юсуф беҳад инсони хуб. Ҳамаш да ҷош, ҳамаш соз. Ина касе ки ҳамин видеоро тамошо мена, ҳамин Таҷик ин Корея компания заказ кине. Ин одаморо ман 4 сол шуд мешиносам. Пеш ай бизнесшона мешнохтам. Марҳамат бине беҳад одамои муъмини мусулмон ба инсоф ба дараҷаи олиш.